Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ин акай ҷура хонам хабар гирифтем ба як бона. Бизари тез хоҳараку якаш наҷиқмтона ки бо набалотун бумонем. Бисмиллаҳ. Таваккалту алаллоҳ ла ҳавла ва ла қуввата илля биллаҳ. Шогирд чӣ хел шогирд? Саломатӣ чӣ хеле? Коракона ҳама чӣ бардам? А кор буромади абе? Биши ма то поён барамта. Меша шуд меша худо ба шукр. Худ чӣ хели? Шукр устоҷонам ҷа майда майда. Пешравиҳо ягон намоишҳои нав аста? Шукри худо акун воят ҳаст ҳози кор кардашин дар машалла ма. Русия тоҷики? Русия устод. Гудакора биёре меша? Гудакора меша? Инстаграм дори? Устод дай вақт ки надора Инстаграм ҳам устод гудакор ши як Инстаграм дорам устод. Рост мегинек. Рост мегинек. Инстаграм дорам, ҳам фейсбук дорам, ҳам контакт дорам, ҳам телеграм. Ҳама сайтҳоро дошт. Эку будроя сайти духӣ мо ҳамун корбариша ба уда дорам сайти духия бахтовар 24 та як кувам да подписация дори то? Бахтовар 24 та як? О, духия. Я фикрам устод кадаги будем як чанд қапеш подписация кадаги будем роси гап гуфтан духу мерам учрат қай дигар ҳеҷ нест ки ҳам духу шумо. Навардан духи. Тоз подписация. Ой не устод подписация кадаги. Машалла. Роси гап шумо рам устод медонам чанд вақт ҳами қатимо ҳамкор дорам я фикр шумо рам. О, мо ҳамкорӣ дорем. Мо ҳамун сайти ҳамора ба уҳда дорем. Ана ҷура ки ваъда карда буд ки духӣ мебиёрад? Ҳаминҷа ба ҳамун сайти ҳам бахтовар 24. Яъне ки ай пеш буроя агар, а? Ина шогирди азиз. Ина ин ҳамун духии 150 сомона. Муборак шава, ина ба орзуд расиди. Ина бин худованд чӣ тухуди овард ки буромади дидам та. Гап неста шогирд. Лайкҳоро дариқ надор ҷиқидан гир. Ин дар ихтиёри устод та. Қабул устод ҷон. Гам. Биё то поёнтара барам та бад мекунем. Гам неста. Подписчикора чӣ гуфтани? Бисёраш бовар намекунанд. Подписчикора устод гуфтанем ки ин чиз реални ростай. Бовар накунанд, бояд боригах чон бисанҷанд устод бинанд. Иншолло ки бепардари кунанд. Чизе аст мефаҳмам ҷон шумо таин мо гирифтем ак нахоҳ нагиранд. Зинда боше, гап нест шогирд. Чанд та шиносомон устод гирифта густига. Шиносо рафиқо гирифта накамед. Гирифта на? Фикрам одам бисёр буд нобад мудад навраси. Хай наду дар ҷони ман. Бозам барори кор ягон спектаклҳои нав шуд. Ҳой бигем буда корро мебинем. Худо нигаҳбон боша. Майла. Хоб. Бисмиллаҳ. Давоми кор рафтем.